ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салому алайкум дӯстони азиз, бародарон, ҳамватанон. Бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси маркази ҳамоҳангсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. Ба забони русӣ ташкилоти мо коордиатсионный центр защиты и адаптации мигрантов ном дорад. Ин ташкилоти моро ҳам миллати мо, ҳамватани мо, дӯст ва бародари мо Тоҳирҷон Ҳошимов роҳбарӣ мекунанд. Марҳамат дӯстони азиз, касе ки мехоҳад ки бо Тоҳирҷон вохӯранд, суҳбат кунанд, ба дафтари кории мо бедне ки пеш аз омадан ҳатман ба WhatsApp ки дар рақамҳои 926 944 0206 сабт шудааст нависед, то мо Тоҳирҷонро даъват мекунем ва Тоҳирҷон бо ҳар яки шумо дар дафтари кории мо суҳбат хоҳад кард ва ба саволотон ҷавоб хоҳанд дод. Дӯстони азиз, имрӯз ба якчанд саволое ки дар зери видеои охирон ки дар канали ман чоп шуда буд нависта будед ҷавоб хоҳам гуфт. Тақрибан 3 рӯз шуд, рӯзои ҷумъа, шанбе, якшанбе ягон видео накардем, чунки серкор будем. кӯшиш мекунем ки дар ин ҳафта вақти холӣ ёфта боз пахши мустақимро гузаронем ва бо шумо дар пахши мустақим ҳамсуҳбат шавем. Дӯстони азиз, пеш аз он ки ба суолотон ҷавоб диҳам, як хабари кӯтоҳакакро мехоҳам расонам. Як ҳафтаи охир шуд, чанд бародаро занг застоданд ва ман худамам дар телеграмам ин хабарро чоп карда будам ки укази президенти Федератсияи Россия зери рақами 1126 аз 30 декабри соли 2024 оиди гӯем ки легализация будубошти худро қонунӣ гардонидани муҳоҷирон ки ҳоло дар ҳудуди Федератсияи Россия беҳуҷҷат ҳастанд, то ҳола то имрӯзам гӯем ки тамдид наёфтааст. Ҳарчанд ки ман дар телеграми худ нависта будам ки то 10 сентябр тамдид ёфтааст, ё ки хабаре ки сафоратхонаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Қирғизистон чоп карда буд ки гӯё ки онҳо бо ҳамтои худ аз вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия ҳам суҳбат шуданд ва кормандони вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия ба онҳо ваъда дода бошанд ки гӯё ки амали фармони президенти Федератсияи Россия зери рақами 1126 аз 30 декабри соли 2024 гӯё ки то сентябр дароз карда мешавад. то ҳозир ягон хабари расмӣ аз тарафи дастгоҳи президенти Федератсияи Россия, чунки агар ин указ дароз карда шавад, ин фармон боз бо фармони президенти Федератсияи Россия дароз карда мешавад. Дигар ҳеҷ кас ҳаққи дароз кардани ин фармонро надорад. аз тарафи дастгоҳи президенти Федератсияи Россия ё ки аз тарафони шахсони масъули вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия ягон хабар оиди дароз кардани амали ин фармон чоп нашудааст ва расман пахш нагастааст. барои ҳамин дӯстони азиз, касе ки буду бошад дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ мебошад ва ному насабаш дар реестри шахсони назарбашандагон чоп шудааст, метавонед то 30 декабра, яъне то 30 апреля, яъне 2 рӯз дига вақт доред ки ба шуъбаи расидкор бо муҳоҷирати ҷои зистатон ё ки ба маркази муҳоҷирон ки дар Сахрова мебошад, ин ба он муҳоҷироне дахл доранд ки дар Москва ва вилояти Москва кор, зиндагӣ ва фаъолият мекунанд. метавонед муроҷиат намоед. 2 рӯз дига вақт доред. агар дар муддати ин 2 рӯз амали ин фармон дароз карда нашавад, охирон рӯзи амали ин фармон 30 апрел мебошад. барои ҳамин аз фурсат истифода бурда, дӯстони азиз, буду бошатонро қонунӣ гардонед, чунки мо тоҷикон як хислати хуб дорем, ҳама корро дар охирон рӯз мекунем. ё ки вақте ки муҳлати амали ин фармон ба итмом мерасад, баъд ба ҳуша мо мерасад ки буду бошта мо дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ аст ва бояд аз ин фармон истифода мебарем. барои ҳамин аз фурсат истифода баред. акнун мегузарем дӯстони азиз ба саволу ҷавоб ки дар комментарии видеои охиронам нависта будед. Шаҳром Раҳмонов мепурсад: ман патент дорам, пешакӣ пули патента 3 моҳа супорам, равам Тоҷикистон, баъд биём мешад? ва тамошои бо ники Ҷон Шарифовам чунин савол додааст ва ӯ мепурсад ки ман патентамро продлит кардам, получат кардам, 3 моҳ пешакӣ супоридам, пулашро ТЖК рафта, баъд аз 1 моҳ гашта омада метавонам? нигоҳ кунед, Шаҳром ва Ҷон Шарифов,
агар шумо патентатонро гирифта бошеду 3 моҳа пулаша пешакӣ супорда бошед, шумо метавонед ба Тоҷикистон сафар кунеду дар муддати ҳамин 3 моҳ боз ба ҳудуди Федератсияи Россия сафар карда боз бед. Ҳамин ки агар шуморо дар сарҳад ёки дар аэропорт кормандони раёсати сарҳадбонони Федератсияи Россия иҷозат диҳанд ба ҳудуди Федератсияи Россия агар ворид шавед, шумо боз бо ҳамун патентатон коратонро идома медиҳед. Фақат аз шумо як чи хоҳиш мекунам, ҳам Шаҳром ва ҳам Ҷон Шарифов, пеш аз он ки шумо ҳудуди Федератсияи Россия тарк мекунед, шумо бояд дар асоси фармони президенти дар асоси фармони вазири корҳои дохилии Федератсияи Россия пас аз гирифтани патентатон дар муддати 2 моҳ уведомление патентатонро кунед, яъне бо ҷои кор худатонро таъмин кунед, бо корфармо шартномаи меҳнатӣ бандед ва баъд аз он бланки уведомления патента пур карда дар шӯъбаи риёсати кор бо муҳоҷират онро ба қайд гузоред. Пас аз ин метавонед ба Тоҷикистон сафар кунед. Чунки агар шумо патентатонро уведомления накарда ба Тоҷикистон сафар кунед, баъд аз 60 рӯз, яъне баъд аз 2 моҳ патенти шумо фаъолияти ӯ бекор карда мешавад, яъне патенти шумо аннулировать карда мешавад. ҳатман пули патента 3 моҳа супорда бошед, трудовой договор карда, трудовой договорро уведомления карда, баъд аз он ба Тоҷикистон сафар кунед. Аниса мепурсад: ман Тоҷикистон омадам, документ надоштам, метавонам Тоҷикистон равам? Аниса, ба шумо тавсия метиҳам ки пеш аз он ки билет харед, аввал санҷида бинед ки ному насаби шумо дар реестри шахсони назорашанда набошад. Ин як. Ва дуюмаш, санҷида бинед ки нисбати шумо қарор дар бораи ман нигорӣ шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда нашуда бошад. Агар санҷед бинед ки номатон дар реестр нест ва нисбати он чунин қарор қабул карда нашудааст, метавонед бемалол билет харида ба Федератсияи Россия сафар намоед. Бобоев Икромҷон мепурсад: модарам гражданини Россия, регистратсияи доимӣ дорад, наберашон метавонад регистратсияшонро ба основани очаш дароз карда метавонад ё не? Бобоев, ҳар як шахси ноболиғ ёки фарзанди ноболиғ ки синни солаш ба 18 нарасидааст, ӯ метавонад регистратсияи худашро дар асоси регистратсияи падар ё модараш дароз кунад, ба шарте ки падар ё модари ин шахси ноболиғ гӯем ки регистратсия дошта бошад, патент дошта бошад, умуман буду бошад, дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ бошад. Фарзандони ноболиғ дар асоси регистратсияи падар ё модар регистратсияи худашонро дароз мекунанд. Дар ин ҳолат гӯем ки ҷиянатон, ин ё фарзанди шумо бошад ё ҷиянатон, метавонад дар асоси регистратсияи модараш регистратсияи худашро дароз кунад. Саид Маҳмадов мепурсад: Саид Маҳмадов, ман дар Россия хона рост кардам, дар номам оформитуш кунам, ягон основание дорад барои гражданство гирифтан? Дӯстони азиз ва Саид Маҳмадов, ба шумо ҳамин дахл дорад. ҳоло қонуне қабул карда нашудааст ки барои шаҳрвандони хориҷӣ ки дар ҳудуди Федератсияи Россия хона ё ки ягон моликият дар номашон дошта бошанд, дар ҳамин асос шаҳрвандии Федератсияи Россияро ба даст оранд. Дар қонунгузорӣ, дар қонуни федералии оиди шаҳрвандӣ ҳам чунин талабот наомадааст. Яъне чунин талабот нест ки шаҳрванди хориҷӣ агар хона дошта бошад дар номаш, метавонад гражданство гирад. аммо ба қонуни федералӣ зери рақами 115 оиди вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ дар ҳудуди Федератсияи Россия аз тарафи депутатои Думаи давлатӣ тағйироту илова ба ин қонун ворид карда шуда буд ва дар ин тағйироту илова гуфта шуда буд ки ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки дар ҳудуди Федератсияи Россия ба номи худаш хона дорад ё ки ягон манзили истиқоматӣ, ӯ метавонад соҳиби вид на жительство гардад. Аммо ин тағйироту илова то ҳол аз тарафи депутатои Думаи давлатӣ қабул карда нашудааст. ҳамон дар гӯем ки чамбаракҳо ё ки полкаҳои Думаи давлатӣ ин тағйироту илова ҳам ки хоб рафтааст, ҳоло қабул карда нашудааст. Назар Раҳимов мепурсад: част 9 статья 11 оқибаташ чӣ бошад? Ака ҷавоб диҳед, илтимос. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, дар ҳамин мавзӯъ камтар суҳбат карданӣ будам. дар бисёр ҳолатҳо шаҳрвандони хориҷиро ва хусусан шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро
дар сарҳад кормандони раёсати сарҳадбонони Федератсияи Россия ёки кормандони хадамоти бехатарии федералии Федератсияи Россия яъне ФСБ Россия пештар бо моддаи 27 қисми 1 намемонданд ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шаванд. Моддаи пункти 1 статьяи 27 қонуни федералӣ зери рақами 114 оиди тартиботи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия ва тартиботи аз ҳудуди Федератсияи Россия берун бардан онро дар назар дорад, ки шахсони хориҷӣ барои чӣ ба ҳудуди Федератсияи Россия монда намешавад. Ин барои таъмини қобилияти мудофиавӣ, амниятии давлат, тартиботи ҷамъиятӣ ё ҳифзи саломатии аҳолӣ зарур мебошад. Агар кормандони ФСБ хадамоти бехатарии федералии Федератсияи Россия агар шаҳрванди хориҷиро дар ҳамин амалҳо гумонбар донад, ки ӯ метавонад ба таъминоти қобилияти мудофиавӣ ёки амнияти давлат ёки тартиботи ҷамъиятӣ ё ҳифзи саломатии аҳолӣ зарар расонад, онро намегузошанд ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шаванд. вақтҳои охир бошад аз тарафи кормандони раёсати сарҳадбонони Федератсияи Россия дар асоси қисми 9 моддаи 11 қонуни федералӣ оиди сарҳади давлатии Федератсияи Россия иҷозат наметиҳанд ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шаванд. Моддаи 11 ин худаш гузариши пропуск гузориши шахсон, воситаҳои нақлиёт, молҳо ва ҳайвонот аз сарҳади давлатӣ ном дорад. Ин қисми 9аш 8 августи соли 2024 ба ин қонуни федералӣ тағйироти илова ворид карда шуданд ва дар асоси ин тағйироти илова агар кормандони раёсати сарҳадбонони Федератсияи Россия агар фаҳманд, ки шаҳрванди хориҷӣ дар асоси қонунгузории Федератсияи Россия нисбати шахсони хориҷӣ қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда шуда бошад, ё ин ки ягон қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда шавад, иҷозат наметиҳанд, ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шаванд. Ё ин ки агар шаҳрвандони хориҷӣ ё ки шахсони бешаҳрвандиро агар ба ягон талаботи кормандони сарҳадбонон итоат накунад ё ки ҳуҷҷатҳои оиди биометрически персонални данни гӯем биометрически персонални данни надошта бошад, бо ҳамин сабабам иҷозат наметиҳанд, ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавад. ё ин ки дар вақти гузаштани сарҳад агар маълум гардад, ки чунин шахс ба амнияти бехатарии Федератсияи Россия хатар дорад, ин гуна шахсонам иҷозат наметиҳанд, ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шаванд. ё ки кормандони раёсати сарҳадбонони Федератсияи Россия ё ки ягон ҳуҷҷати пешниҳод намояд, ки ба шумо иҷозати ворид шудани ба ҳудуди Федератсияи Россия дошта бошад. Иностранным гражданам лицом без использования подложных документов, ё ки ягон дар вақти гузаштани сарҳад ягон ҳуҷҷати қалбакиро истифода баред, ба шумо иҷозат наметиҳанд, ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед. ё ин ки дар вақти гузаштани сарҳад нисбати худатон ягон маълумоти бардуруғ пешниҳод намоед, кормандони раёсати сарҳадбонони Федератсияи Россия иҷозат наметиҳанд шуморо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед. Ин тағйироти илова қисми 9 статьяи 11 қонуни федералӣ дар бораи сарҳади давлатии Федератсияи Россия аз 8 августи соли 2024 қабул карда шудааст. Барои ҳамин дар бисёр ҳолатҳо онро шаҳрвандони хориҷиро бо он асос карда намемонанд, ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шаванд. онҳо мегӯянд, ки шумо ба амнияти Федератсияи Россия хатар доред гуфта онҳоро намемонанд ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шаванд. саволи навбатии Оишахон Одинаева мепурсад: духтарчаам феврали ҳамин сол академический отпуск гирифта рафт ба Тоҷикистон, баъди 3 моҳ омадан метавонад? бале, баъди 3 моҳ омадан метавонад, аммо кормандони раёсати сарҳадбонони Федератсияи Россия оё иҷозат метиҳанд духтаратонро ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шудан ё не? Ин дигар масъалае ки дигар савол мебошад. Ҷалол Сулаймонов мепурсад:
ман 20 декабри соли 2024 тҷк омадам. 20 январи соли 2025 гашта рафтам. аэропорти Внуково гардонданд. Бе асос отпечатка сурат гирифтанд, коғаз доданд. 3 моҳ гузашт, айбайн линияи МВД тафтиш кардам, тоза буромад. Акай Шӯҳрат илтимос ҷавоб медодед ки рафтам метонам Москва. Не Ҷалол, агар шуморо як бор гардонда бошанд, ман ба шумо тавсия метиҳам ки дубора сафар карда ба ҳудуди Федератсияи Россия набед, ҳарчанд ки чӣ тавре ки шумо мегӯед ки линияи МВД кати тафтиш кардед, тоза нишон додааст. Як бор ки сарҳадбонон гардонданд, онҳо дар базаи худашон, дар компютери худашон қайд кардаанд ки шуморо як бор гардонданд. Барои ҳамин дуюмбораю сеюмбораам шуморо мегардонанд. Барои ҳамин дуюмбора сафар карда набед. Алиҷон мепурсад: патент гирифтам, вақти МВД рафтан номро аз реестр барорам, регистратсия дар база набуд ва аз реестр набароварданд. Ака шумо дар Москва ё Одинцово ягон шинос надоред ки регистратсия тоза кунанд ки дар база бошад, мо рафтан номро аз реестр барорем. Не дӯстам, якумаш чунин шинос надорам ва дуюм якчанд бародароне буданд ки бо ҳамин корҳо машғул буданд. Ман чанд кас ба рақамҳошона додам. Аз болои ин гуна шахсон бисёр шикоят шуд ки регистратсия мекунанд, регистратсияшон дар база нест, ё ки регистратсия пула мегирану мегӯянд ки баъди як ҳафта регистратсия тайёр мешавад, баъди 2 ҳафта, баъди 3 ҳафта, ё ки баъди 1 моҳ регистратсия тайёр мешавад. Барои ҳамин дӯстони азиз, ман ихелин шинос надорам ва бо ин гуна шаҳрвандон ки регистратсия мекунанд ҳамкориам намекунам, чунки аз болошон бисёр шикоят шуд. Саттор Абу мепурсад: Саттор, гражданини РФ бошӣ, бо праваи тоҷикӣ метавонӣ мошини шахсӣ ҳайк кунӣ ё ин ки праваи русӣ бояд дошта бошӣ? Агар шумо аз ҳамон лаҳзае ки шаҳрвандии Федератсияи Россия гирифтед, шумо 6 моҳ вақт доред ки шиносномаи русии худ шиносномаи тоҷикии худатонро ба шиносномаи русӣ иваз намоед. Аз рӯзе ки шаҳрвандии Федератсияи Россия гирифтед, 6 моҳ метавонед бо праваи тоҷикӣ мошин ронед. Баъд аз 6 моҳ агар шумо шиносномаи тоҷикиятонро ба русӣ иваз накунед, кормандони бозрасии давлатии автомобили шуморо дошта ҷарима мекунанд. Неважно кто я мепурсад. Тамошобин бо ники неважно кто я. Так, ФМС ва ФСБ кушода дар рӯйхати сиёҳ ҳастам. Метавонам рафта документ кунам Россия ба. Агар дар рӯйхати шахсони назоратшаванда бошед, агар шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ҳам ворид шавед, шумо то номуносабатонро аз реестри шахсони назоратшаванда нагиред, на регистратсия кардан метавонед, на патент кардан наметавонед. барои ҳамин агар шумо иҷозат ям ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шуда, шумо дар мадди аввал бояд номуносабатонро гуфти худатон аз ҳамон рӯйхати сиёҳ бароред. Собир мепурсад: акаҷон, савол дорам. Ман граница гузаштам, успед накардам, патент кардам ба. То чо кунем? Ака граница гузарем, мемонанд? Ман гузаштам ё ки мегардонанд? нигоҳ кунед, шумо ки агар дар муҳлати 30 рӯз натонистед, фурсат нашуд ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патент супоред, баъд аз 30 рӯзам шумо метавонед ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патент супоред. фақат шуморо 10,000 рубл ҷарима мекунанд. Аллакай як ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҳисоб мешавад. Як ҳуқуқвайронкунии маъмурии дигар ки содир кардед, нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда мешавад. аммо шумо метавонед агар 30 рӯз ба ки натонистед патент кардан, боз як боргаҳ сарҳад мегузаред ва дубора ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавед. ин дафъа кӯшиш кунед ки дар муддати 30 рӯз ҳам регистратсия кунед, дар муддати 15 рӯз регистратсия кунед ва дар муддати 30 рӯз ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патент супоред. Як чизро қайд кардаастам ки аз сарҳад мебароед, даромаданаш ҳозир беҳад душвор мебошад. Бахтовар Малаев мепурсад: агар аз Тоҷикистон биём, ман мигратсионкада работа нависам, патента супорам, агар официально кор накунам, чӣ хел трудовой договор уведомления мекунем? Мана оилам ва кӯдакон гражданини РФ ҷавоб мегуфтем. ҳамин ки шумо ки омадед патент ки гирифтед, мувофиқи талаботи қонунгузории Федератсияи Россия, шумо бояд дар муддати 2 моҳ трудовой договор кунед, худатонро бо ҷои кор таъмин кунед ва уведомления патент карда бояд дар шӯъбаи рӯйсати кор бо муҳоҷирататонро муҳоҷирати ҷои кори мекардагитонро
уведомление кунед. Агар шумо расман кор накунед, бо ҳамон дар куҷое ки кор мекунед ку расман ё ки расман не, касе ки шумо кор мефармояд ё ки дар дасти касе кор мекунед, бояд трудовой договор кунед. Агар мисол шумо трудовой договор кардани, агар шумо патент кардани набошед, трудовой договорам кардани набошед, шумо оилатон ва фарзандотон шаҳрванди Федератсияи Россия мебошанд ва регистратсияи доимӣ доранд. Шумо метавонед дар асоси ҳамсаратон регистратсия яксола кунед. Фақат бояд барои регистратсия яксола кардан дар мигратсиони картатон частный нависед. Частный ё ки гости. Бо агар патент ки работа нависед, аз шумо ҳатман патент талаб мекунанд. Мақсудҷон Наврӯз мепурсад: уведомление дорам, трудовой договор дорам, через госуслуги натонистам супорам, срок дорам, мешавад рафта УФМС да супорам. Бале метавонед. Агар через госуслуги нашуд, ба даста бурда, ба даста уведомлениеро супоред. Агар ба даста ҳам нахоҳед рафтан, гӯё ки навбат бисёр аст ё ки вақтам бисёр мегирад, метавонед ба тариқи почта равон кунед. Қурбон мепурсад: Қурбон Қурбонов: ман через указ патент кардам, патентам получаткунӣ рафтам, лекин паспорта гирифтан, надодан. Чӣ хел кунам? Ака ТЖК рафтам метавонам ё не? Бо разрешение се штраф доштам, супорида будам, чекоша нишон додам. Нигоҳ кунед, якум дӯстони азиз ба ҳама дахл дорад. шиносномаи хориҷии шуморо ҳеҷ кас гирифтан ҳуқуқ надорад. Агар шумо ягон ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ кунед, метавонанд шиносномаи хориҷии шумо нусхабардорӣ кунанд, нусхаашо аз шумо гиранд, ки худи шиносномаи аслиша ҳеҷ кас ҳуқуқи гирифтан аз шумо онро надорад. дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷӣ агар ҷиноят содир кунад ва нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад, дар ин ҳолат паспорташ гирифта мешавад. Не ки муфаттиш мегираду мегӯяд буро рав, дар он ҷо протокол оиди гирифтан, протокол изъятия тартиб дода мешавад ва паспорти шумо гирифта мешавад. новобаста аз он ки шумо 2 3 ё ки 4 ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ доред. Қурбонов ин ба шумо дахл дорад. шумо равед паспортатона аслеша талаб кунед ки ба шумо баргардонанд. онҳо бояд нусхаша гиранд. агар шумо 3 ҷарима дошта бошед, нисбати шумо метавонанд қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул кунанд, аммо паспорта ҳуқуқ надоранд гирифтан. Шердил Абдуллоев мепурсад: ба ФМС чӣ хел мактуб кунем барои фаҳмидани депортатсия? ҳаминҷа бародарон бисёр УФМС, ФМС ҳама менависанд, ФМС менависанд. дӯстони аз як чизо қайд карда ҳастам ки ФМС тақрибан 7 ё ки 8 сол шуд аллакай чунин мақомот бо номи ФМС вуҷуд надорад. пеш Федеральная мигратсионная служба буд, ҳозир Федеральная мигратсионная служба нест. ӯ барҳам дода шудааст ва дар ҷои ӯ раёсати кор бо муҷоҳат управления по вопросам миграции при МВД. МВД да як раёсат ки номаш управления по вопросам миграции тартиб ташкил шудааст ва он фаъолияти муҳоҷиронро, кори муҳоҷиронро пеш мебарад. шумо сайти вазорати корҳои дохилӣ дароед, дар он ҷо ё ба номи вазир ё ки ба управления по вопросам миграции як мактуб кунед ва дар мактуб нависед ки депортатсия шудагӣ ҳастед ё не. агар депортатсия шуда бошед ба муҳлати кадом сол, ҳатман ба мактуби шумо управления по вопросам миграции ҷавоб мегӯянд. Некрузи Баҳром мепурсад: ман ба квота супордам, ҳуҷҷатҳоямро 2 моҳ гузашт, ягон хабар нест. фарзандонам дар ҳуҷҷатҳояшон дунома буданд. гуфтанд ин хел намешавад, баъд ҳамашонро бо отчество, фамилия, имя кардем. агар квота тиям ба ман, баъд метрискаи кӯдак корро иваз мекунем, ин проблема шуда метавонад барои надодани квота. Барои надодани квота ки ному насаби фарзандони шумо дунома мебошад, ин асос шудан наметавонад. агар ба шумо квота натиҳанд, сабабаш дигар чӣ мешавад? фамилияи шумо, фарзандони шумо дунома ҳастанд ё сенома ҳастанд ё чорнома ҳастанд, ин асос барои надодани ба шумо квота намешавад. агар ба шумо квота тиҳад, ҳар лаҳза метавонед ному насаби фарзандотонро иваз кунед. Сунатулло Холназаров мепурсад: сроки регистратсия то як чанд рӯз гузарад.
регистратсия мешавад карда. Ин сабаб дорад ман бо указ патент кардам, маро то 3 апрел регистратсия карданд, вале барои продлит кардан уведомления шартномаи корӣ бояд дар база бошад. Мабодо успех накунем, барои уведомления дар база мондан сроки регистратсия мумкин як чанд рӯз гузарад. Агар сроки регистратсия як чанд рӯз гузарад, шуморо боз регистратсия мекунанд. Фақат аввал шуморо ба шахсе соҳиби хонае ки шуморо дар хонааш регистратсия мекунад ҷарима мекунанд, баъд аз он шуморо регистратсия мекунанд. Аммо кӯшиш кунед ки муҳлати регистратсия нагузоред ва ҳама ҳуҷҷатотонро ва уведомления трудовой договортонро ҳамеша сари вақт супоред. Ҳоло вақт аст, боварии комил дорем ки шумо ба ин муҳлати мондашудаи рӯзо ба гуфти худатон успех мекунед. Барои ҳамин бо дили пур рафта ҳуҷҷатотонро супоред. Тамошо бо ники стар мепурсад: регистратсия чизгосуслуга супордам 10 рӯз мешавад, набаромадааст. Чӣ қадар муҳлат дорем ки патент супорем? Ё тариқи заявление ки дар госуслуга ҳаст нишон тиҳем, дар ФМС патент мекунанд. шумо метавонед бо ҳамон коғазе ки ба чизгосуслуга супордед ҳуҷҷатотонро барои регистратсия, дар асоси ҳамон ҳуҷҷат метавонед ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патент супоред. аммо дар вақти патент тайёр мешавад, шумо ҳатман бояд регистратсия дошта бошед. Агар ба тариқи госуслуга регистратсия накардос бошанд, соҳиби хонаро пешпеш кунед ва ҳамон отдел пароса мигратсияи ҷои зистатон ки шумо регистратсия мекунед, худатон бо ҳуҷҷатҳо равед. Чунки ҳозир ба тариқи госуслуга на ҳамаи регистратсия карда истоданд. Тақрибан 90-95% ки одамое ки ба тариқи госуслуга месупоранд ҳуҷҷатҳошон барои регистратсия, ҳама ба отказ омадааст. барои ҳамин соҳиби хона пешпеш кунед ё ки худатон рафта пурсед ки бо кадом сабаб 10 рӯз гузаштааст, аммо шумо регистратсия накардаанд. тамошои бо ники Сар Амир мепурсад: духтари ман дар шаҳри Самара ва шавҳарам пропискаи доимӣ доранд. духтарам 15 сола, мо ЗАГС надорем. метавонем дар шаҳри Краснодар ба ВНЖ супорам дар асоси духтарам? Не, шумо дар шаҳри Краснодар дар асоси духтаратон барои супордани ҳуҷҷатотон барои гирифтани ВНЖ наметавонед. шумо ё ки бояд рафта дар шаҳри Самара худатонро ба қайд монед, ё ин ки духтаратонро оварда дар ҳамин шаҳри худатон дар Краснодар ба қайди доимӣ монед ва пас аз он метавонед ҳуҷҷатотонро барои гирифтани вид на ҷинсия супоред. пеш аз он ки шумо ҳуҷҷатотонро ба вид на ҷинсия месупоред, аз сабаби ки шумо бо падари духтаратон ЗАГС надоред, шумо аввал ба суд муроҷиат мекунед ва аз суд қарор мегиред. қарор ки шумо ба тариқи суд бояд исбот кунед ки бо духтаратон ва ҳамсаратон якҷоя зиндагӣ мекунед, хоҷагии умумӣ мебаред ва пас аз он бо ин қарорро аз суд гирифта, пас аз он ҳуҷҷатотонро барои гирифтани вид на ҷинсия ба тариқи духтаратон месупоред. якумаш қарори суд дар кор оиди зиндагӣ якҷоя ва хоҷагии умумӣ бурдан ва дар як шаҳр бояд бо духтаратон регистратсия дошта бошед. ва саволи охирон дӯстони азиз, Насим Питерский мепурсад: як тоҷик ВНЖ дошт, вале права ягон хел надошт. як тоҷик ВНЖ дошт, вале права ягон хел надошт, вале дар сари рул беҳуҷҷат кормандони ДПС дастгир карданд. 10 рӯз гуфтанд маҳкам мекунем, боз сар медиҳем. фаҳмонед чӣ ӯро интизор аст? гӯш кунед Насим Питерский, ин шиноси шумо як тоҷик гӯем, тоҷик ин кора фақат тоҷик мекунад. аз сабабе ки бе шаҳодатномаи ронандагӣ сари чамбарак шишта мошин ҳай карда бошад ва оро кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ қапида бошанд, ин ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҳисоб мехӯрад ва кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ нисбати ӯ ҳуҷҷат тартиб мекунанд, протокол тартиб мекунанд, парвандаи маъмурӣ ки ин шаҳрванди Тоҷикистон бе иҷозат гӯем ки бе шаҳодатномаи ронандагии мошин рондааст ва нисбати ӯ парвандаи маъмурӣ тартиб медиҳанд ва ба суд равон мекунанд. ҷазои ин то 30,000 рубл мебошад, ё ин ки 15 рӯз ҳабси маъмурӣ, ё ин ки аз 100 то 200 соат корҳои ҷамъиятӣ. ҳамин кодекс, ҳамин модда ҳамин гуна ҷазоро пешбинӣ намудааст. акнун чӣ ҷазо нисбати ӯ қабул карда мешавад, худи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ё ки суд медонад. дӯстони азиз, ин буд якчанд саволое ки ман ба онҳо ҷавоб гуфтам. аз ҳаматон хоҳиш мекунам дӯстони азиз, саволотро дар зери комментари ҳамин видео нависед.
агар пага вақт шавад ҳатман як видеои кӯтоҳака карда боз ба саволот ҷавоб метиҳам, ё ин ки саволотонро дар WhatsApp ки ба рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст. Боз як бор такрор мекунам, 926 944 0206 саволотонро нависед. кӯшиш мекунем ба саволотон пурра ҷавоб диҳем. боз як бор таъкид мекунам, хизматрасонии мо машварати ҳуқуқӣ ё ки ба забони русӣ гӯем консултатсияи ройгон нест. бо ҳамин барномаи имрӯзаро тамом мекунем дӯстони азиз, то боздид дар барномаи навбатӣ.